ассалому алайкум дӯстони арҷуманд. Рости чанде пеш дар шабакаи иҷтимоии фейсбук як навореро дидам, ки дар он ҷо баҳси як ҷавондухтари тоҷик бо Иқболбии Садриддин буд. Ман аввал аҳсан, таҳсин ва офарин мехонам ба он ҷавондухтари тоҷик. Сано бодо ба занҳое ки мебахши ака за груби абрашени кадани маю ҳами қадар гапт мегум куну да ҷои гармия ку ҳамаро танқид наку фаҳмидаси мард сабр ки хоҳар як қадам ба қадам пеш мерем. хоҳар сабр ки хоҳар ором бош. хоҳар хуб, ором бош. инҷо бисёр баҳс карданд ва ҳатто Иқболбии Садриддин фарз кардем ки ту ҳақ ҳастӣ, пас чаро намонди ки он ҷавондухтар озод фикри худаша бигӯяд? Аммо он ҷавондухтар ба ҳар он пеши гапаш шудӣ, аммо он ҷавондухтар тавонист фикри худаша бигӯяд. Рост бисёр кам монд, хело кам монд ки шумо ки будани шумо фош мегардад. шумо имрӯз бинӣ нахалед ба ин сулҳ, ба ин тинҷӣ, ба ин оромии кишвари азизамон Тоҷикистон. Иқболбии Садриддин, мо имрӯз ҷавонон дасто ба даст ҳастем. мо имрӯз намегузорем ягон нафар, на ту, на хоҷагони ту дахолат ба ин сулҳу ободии кишвари азизамон кунанд. Рост аст, замони ҷанг, солҳои 90 куҷо будед? Куҷо будед? Чанд модари тоҷик фарзандашро аз даст дод, чанд модари тоҷик бешавҳар монд, аммо он замон шумо куҷо будед? Эмомалӣ Раҳмон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ буд, натарсид, ба Афғонистон рафт. имрӯз мо бо боварии комил мегӯем ба ин ватан, ба ин сарзамин сулҳро як нафар, он ҳам бошад Эмомалӣ Раҳмон овард. мо намакро хӯрда ҳеҷ гоҳ ба намакдон туф намекунем. мо қафои сиёсати пешгирифтаи пешвои миллат ҳастем. мо намегузорем ки як нафар нохалаф, як нафар хоини миллат бо чашми бад нигарад. мо намехоҳем як нафар хоини миллат ин озодиро, ин сулҳро, ин тинҷиву амониро аз байн бубарад. мо ҷавонон намегузорем. мо кӯшиш мекунем Тоҷикистон аз ин ҳам пеш равад, аммо намегузорем ки дигар бора дар Тоҷикистон ҷанг шавад. мо намегузорем ки дигар бора дар Тоҷикистон садои тиру туфанг шавад. мақсади шумо нопок аст. инро аллакай ҳама медонанд ва каме дигар монд, бисёр кам монд. сабр кун Иқболбии Садриддин. ки будани ту, ки будани хоҷагони ту фош мегардад ва ман ба ин боварӣ дорам ҳеҷ гоҳ ба мақсадатон намерасед ва худро ҳеҷ гоҳ овораву саргардон ва кӯшиш накунед. мо ҷавонон намегузорем. беҳуда худро ғам надиҳед. худо нигаҳ.